охирин вақто беҳад бисёр ватан ёд мекардагӣ шудам духтаро. Намедонам, может быть, это с возрастом, барои ин ки пештар ман инқадар сахт ёд намекардам. Ҳозир практически ҳар рӯз дилам гум мезанаду мехоҳам баргардам, дар ватан зиндагӣ кунам. Лекин мумкин ки ман ҳозир бисёри одамое ки дар ғарибӣ ҳастанд фаҳманд, якбора инҷа парт офта, как ни в чём не бывало, рафта ватан баҳми зиндагӣ кардан осон нест. Лекин ҳама вақт дар ёди ватан зиндагӣ кардан ҳам беҳад душвор аст духтаро. Инҷа духтаро пурфайз, одамое ки чӣ каласбо зиндагӣ мекунанд беҳад хуб медонанд. Мо пурфайз ба ҳама вақт ҷамъ мешудем. дугонаҳо ё ин ки ҳамсинфҳо баъди мактаб беҳад бисёр ёд кардагӣ будам. Ана омадам ҳозир инҷа дугонаам качи шиштем, абед кардем, баъд биромадем Атуш бозор. Духтаро Атуш бозор ба гаштан дугонае ки духта метавонад беҳад опасн аст, барои ки чӣ қадар материалҳои хушрӯй рангу баранг дугонат ки ҳама чиза духта метавонад, метавони ҳамаи материалҳои харида буроида гӯем, барои ки беҳад бисёр ассортимент. Ана хеле рафтем, як-ду материали ман ба даркория гирифтем, дугонаам барои худаш гирифт, ана хеле биромадем рафтем. Баъд духтаро ман моҳи август соли 2024 рафтагӣ будам Тоҷикистон, лекин беҳад кам истодам. Рафтагӣ будем духтаро 2 ҳафта истодам халос. Барои мин умуман сер шудагим не ватан ба барои мин мехоҳам Наврӯз баравам ё ки баъди Наврӯзам ки бошад раваму якчанд моҳ гашта сер шуда баъд баргардам. Анамхел духтаро ҳар рӯз ман мегаштам. Ҳамин 2 ҳафтае ки ман рафтам практически ҳар рӯз аз саҳар то бигоҳа мо мегаштем гӯмда, барои ки то хонаи хештабор, то ягон ҷо рафтан, то тоиба тайёрӣ, бигоҳиҳо, ҳамаса оилавӣ буромада. Анамхел боғи Камоли Хуҷандиева мегаштем суҳбат карда. Чӣ қадар рӯзҳои беҳтарин буд. духтаро чӣ хеле ки ҳамаи шумо медонитон, ман ба худ мақсад мондагӣ ҳастам ки ҳамин соли 2025 хонаи худам аз маошҳое ки аз компанияи Фабелик мегирам мехарам. Худо хоҳад, ман бовар дорам ки аз удаи ин кор мебароям, барои ки ман ҳар рӯз бошадам кам кор карда, меҳнат карда истодаам ки зан ки хонашин шуда кор кунаму пули хонаи ҷамъ кунам. духтаро ин ҳамааш мешудагӣ кор аз хона набуромада бо тариқи телефон ҳамаи занҳои хонашин ҳозир кор карда истодаанд. медонам кор осон нест, мисол, лекин ягон чизи зиёдатӣ дар кор нест, маълумоти оли лозим нест, кочо буромада гаштан дар кор нест. Умуман мақсади компанияи Фабелика фурӯхта гаштан дар кор нест духтарои азиз. барои ҳамин бе ягон хавотирӣ метавонед то ки номери ватсапи ман банавистон, ман ҳамаашро ба шумо мефаҳмонам, нозикиҳои кора шумо ба ёд метиҳам, дастгирӣ мекунам, то ки шумоам ба ҳамин маошҳои баланд рафта раседу, шумоам зиндагитон обод карда чизе ки орзуи ҳавас дошта бошед кунедтон. духтаро як бор дигар мегӯм, ягон чизи зиёдатӣ дар кор нест, фақат телефон, интернетда пайваст бошад шуд ва хоҳиши камтар кор кардан. дар бари фарзандотон, корҳои хонаатон ҳамроҳаш катӣ метавонед ки кор кунед духтаро.